Дуруду раҳмати Худо бар шумо бод. Ман як хоҳиш дорам ва аз шумо маслиҳат гирифтанӣ ҳастам. Ман дар моҳи июл хонадор мешавам ва мехоҳам ки Худованд фарзанде бар ман диҳад ки ӯ бо шарму бо ҳаёву худотарс бошад. Оё ин ягон роҳ дорад? Яъне ин бародар мегӯяд дар моҳи июл ман хонадор мешавам ва аз ҷониби Худованд фақат хоҳони он ҳастам ки як фарзанди бо ҳаёву фарзанди худотарсе барои ман насиб гардонад. Оё ин ягон роҳе дар ислом ҳаст? Дар ислом барои зиндагии некро, барои яъне зиндагӣ кардан Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати Шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, псориазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред? Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Бениҳоят барномаҳои зиёде вуҷуд дорад. Аз он ҷумла ман барои ин бародар як ҳикоя мекунам ва аз зани худ агар ин муомиларо талаб кунад, иншоаллоҳ Худо ӯро фарзанди хуб медиҳад. Мегӯяд дар Афғонистон як замон як подшоҳе буд ба номи Дӯст Муҳаммад хон. Рӯзе мегӯяд навкарои ӯ, хизматгорҳои ӯ ба ӯ хабар оварданд ки амир Дӯст Муҳаммад хон болои берун аз шаҳр як лашкаре ҷамъ шудааст ва мехоҳанд ки бо Афғонистон ҳуҷум кунанд ва ин мулки мо ва шуморо тору мор кунанд. Чӣ гунае ки имрӯз бечора мардуми мустазъафи афғон дар зери зулми ин яҳуд гирифтор аст, бояд ҳамаи шумо вазифадор ҳастем ки дуо кунем ки Худои меҳрубон ин яҳуда аз болои қавми мусалмон дур бигардонад. Онҳо ҳеҷ вақт барои некбахтӣ ин мардум омадагӣ нестанд. Онҳо барои ифлос, барои палид кардани ҷомеаи исломӣ омадагӣ ҳастанд. Мегӯяд як лашкаре беруни ҳамон Афғонистон қарор дорад, мехоҳад ки мулки тура, салтанати тура ҳамаша барҳам диҳад. Ин Дӯст Муҳаммад хон ғамгин шуданд ва як фарзанде доштанд. Ин фарзандро дарҳол вазири мудофиа эълон кард, яъне сардори лашкарҳое ки дар ҳамон мулки худ дошт эълонш кард. Бо чанд ҳазор лашкар супориш дод ки рафта бо ин лашкаре ки беруни шаҳр қарор дорад бо ин ҷанг кунед, биҷангед то ки инҳо вориди Афғонистон нашаванд. Ин ҷавон, ин писари Дӯст Муҳаммад хон бо ҳамроҳии лашкар беруни шаҳр омаданд, бо ин лашкари бегона ҷангро оғоз карданд. Аз байн ҳафтае гузашт, як нафаре омаду хабар дод: амир Дӯст Муҳаммад хон, лашкаре ки бо сардорӣ фарзанди ту буд дар баробари ин лашкар шикаст хӯрд ва талафоти зиёд шуд ва фарзанди ту аз ҷанг фирор кард, пушт гардонид. Дӯст Муҳаммад хон бисёр мегӯяд ғамгин шуд. Дарҳол назди хонуми худ омад, назди зани худ омад, гуфт: хонум, гуфт, фарзанди мо, гуфт, дар ин ҷанг шикаст хӯрд ва аз ҷанг фирор кард, гурехт. Чӣ шармандагӣ! Ин хонум чӣ гуфтанд? Гуфтанд: Дӯст Муҳаммад хон, ин дурӯғ аст, фарзанди ман аз ҷанг фирор накардааст. Ин подшоҳ гуфт: ман барои ту аз манбаъҳои эътимодӣ хабар дода истодаам, ту дар хона нишаста мегӯӣ дурӯғ. Маро аз байни ҷанг омадан нафаре хабар дод ки фарзанди ту аз ҷанг роҳи гурезро интихоб кард, лашкари ту шикаст хӯрд, ту бошӣ мегӯӣ фарзанди ман нагурехтааст. Гуфт: ман бар ту гувоҳӣ медиҳам ки фарзанди ту аз ҷанг нагурехтааст ва пуштам нагардонидааст. Подшоҳ ба дили худ мегӯяд, гуфт ки خی زن از در خانه است، برای تسلای دل خود اینا میگوید که غمگین نشود. از بین میگه 2 روز گذشت، شاید 3 روز گذشت، باز خبر آمد دوست محمد خان و آن لشکر بیگانه را شکست داد. الحال این زمان یا زمان دیگر نزد تو فرزند تو حاضر می شود. دوست محمد خان چی خرسندی او را فرا گرفت، دوان نزد خانم خودش آمد. گفت خانم، گفت فرزند ما در این جنگ غلبه و آن لشکر بیگانه را شکست داد. الحال این زمان یا زمان دیگر نزد تو فرزند تو حاضر می شود. دوست محمد خان چی خرسندی او را فرا گرفت، دوان نزد خانم خودش آمد. گفت خانم، گفت فرزند ما در این جنگ غلبه کرد، لشکر بیگانه را شکست داد. الحال منتظر وی هستیم، این زمان یا زمان دیگر در کاخ من، در قصر من داخل می شود. این زن خرسند شدند، مادرشان بودند و گفت من لیکن از یک سیر برای من آگاه کن. وقتی من بر تو خبر دادم که فرزند ما از جنگ گریخت، پشت گردانید، تو گفتی نه وی گریختگی نیست، وی فرار کردگی نیست. آیا این یگان حکمت دارد؟ این زن یا برای تو گفت یگان الهام آمده است، یگان خواب دیدی؟ گفت نه، گفت الهام برای اولیاها هست، من زن پادشاه هستم، از کجا بر من الهام می آید؟ زاره کرد، تولا کرد که برای من آشکار کن، تا از کجا درک یافته که فرزند ما از جنگ نگریخت است؟ میگوید این خانم اول خودداری کرد، نگفت، و بعدا گفت مادام این قدر تولا و زاره داری، من برای تو خبر میدهم. وقتی این فرزند در شکم من پیدا شد، من نزد خداوند عهد و پیمان کردم که پروردگارا 9 ماه من از خوراک حرام پشت بگردانم، من لقمه حرام نمیخورم، حتی لقمه مشکوکم نمیخورم، لقمه که ندانم که حلال است یا حرام، از وی هم اعتراض کردم، از وی هم پشت گردانیدم، زیرا میدانم که طلب الحلال فریضة علی کل مسلم، پیغمبر گفتند طلب کردن حلال بر همه مسلمان ها فرض است. کل جسد نبت من الحرام فالنار اولا به، هر جسدی که از حرام آب و تاب میابد وی ارزنده دوزخ است. این زن میگوید من 9 ماه لقمه حرام نخوردم که تا که لقمه من بر خون مبدل می شود و این خون در جسد فرزند می درآید و تأثیر خود در این فرزند می رساند. البته اگر مادری که لقمه حرام خورد، وی لقمه به خون مبدل می شود، در جسد فرزند داخل می شود و لقمه حرام در جسد آدم مسلمان وقتی که داخل شد وی چیکار میکند؟ 9 ماه اعتراض کردم، 9 ماه از لقمه حرام دور بودم و این فرزند به دنیا آمد. و ای شوهر گفت میدانی که پشت گردانیدن در جنگ این بی نهایت امر قبیحی هست، این بدبختی هست. اگر تو میگفتی که فرزند تو در این جنگ شهید شده است، من باور میکردم، لیکن پشت گردانیدن در من باور نکردم، زیرا این من به لقمه حلال به وایه رسانیدم. این فرزند از لقمه حلال وقتی که به دنیا آمده است و به لقمه حلال وقتی پرورش کردم، این شجاعت و دلیری همه در وجود این فرزند تسلیم شدگی بود. محمد طیب میگوید که در پایان همین قصه، وقتی که زن پادشاه وقتی که پرهیزکار شده توانیست، متقی شده توانیست، پس زن آدم عادی چگونه پرهیز کرده نمیتواند؟ وقتی زن پادشاه که تمامی نوش و نعمت دنیا در نزد آنها مهیا هست، بازم این وقتی که وی پرهیزکار شد، وی لقمه حرام در وجود خود که راه نداد، پس زنهای ما و شما آیا نمیتوانند؟ میتوانند. این برادری که از ما درخواست کردن اگر برای فرزند با حیا و خدا ترس اگر تو мақсад дошта бошӣ, ягона метавонӣ ки луқмаи ҳаром бар хонат ҳозир накун ва зани худам таълим деҳ ки аз ҳар луқмаҳои ҳаром истифода накунад. Иншоаллоҳ фарзанди солиму солеҳ дар хонаи ту пайдо мешавад. Ман як манзараро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Дар як кассетаи видеоӣ ки барои ханда мондан унам, ки як манзараи хандаовар буд ва ҳам мусибатовар буд. Ман ҳамуна ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Вақте занеро дидам, ҳомиладор буд, дар ҳамон кассета ҳомиладор буд ва ҳамон шикамаш ошкоро намоён буд. Як маърака ҳаст, ба чунон рақс дорад, ҳомила аст, мумкин ки ҳамин рӯзҳои наздик вай таваллуд кунад, лекин бениҳоят ҳамон маъракаи рақса ҳамон обод гирифтааст, рақс дорад. Вақте зане ки дар ҳолати ҳомила бо ин амалҳои дурушту нохуб вақте даст мезанад, фарзанди ӯ чӣ гуна фарзанд мешавад? Агар вай духтар таваллуд кунад, чӣ бача таваллуд кунад, мисли худаш як раққоса аст. Ин чӣ дигар? Вай дигар ягон фоидае на дар ислому на дар ҷомеа намеорад. Агар занҳои мо ӯ шумо дар ҳолати ҳамон фарзандҳо дар шикамшон буданд, парҳезкор бошанд, бо намоз бошанд, худотарс бошанд, иншоаллоҳ аз он фарзанд мо ӯ шумо дар охир як баракате меёбем. Ва ило агар бероҳ бошанд, ғайбатгар бошанд, кӯчагард бошанд, аз он дигар ту фарзанди хуб талаб накун, ки зан ба манзалаи замин аст. Чӣ гунае ки ҳамин зироата мо шумо дар замин мепартоем, ки замин вая қувват медиҳад, замин вая мерӯёнад, ана занам ба манзалаи замин аст. Ассалому алайкум. Ҳазрати домулло, дар бораи ҳамин мурдашӯйҳое ки дар маъракаҳо аз камбудии шахсони мурдашуда сухан мегӯянд, сири онҳоро ошкор мегӯянд, чизе мегуфтед? Яъне як бародар аз мо дархост карданд, ки баъзе мурдашӯҳое ҳаст, ки мурдаро мешӯянд ва он камбудиҳое ки дар ҳамон мурда ҳаст дар байни мардум ошкорш мекунанд, ки бадани вай ин гуна ҳаст, бадани вай ин гуна ҳаст. Оё пайғамбар дар ҳаққи инҳо чӣ гуфтааст? Пайғамбар мегӯяд: ман ғассала майитан факатама алайҳи ғафара аллоҳу лаҳу арбаина марратан. Ин ҳадиси ҳоким аст. Пайғамбари худо гуфтанд: кадом шахсе ки як бародари муъминашро, мусалмонашро мешӯяд, тоза мекунад ва он камбудиҳое ки дар бадани ӯ мебинаду ӯро мепӯшонад, худованд 40 бор гаштаю баргашта ин марди шӯяндара, ин ғассола мағфирати гуноҳ мекунад, агар сири ин бародарша пӯшонда бигардонад. Дар дигар ҳадис мегӯяд ки ва ман сатара муслиман сатараҳу ллоҳу явма алқиёмати. Ин ҳадиси муттафақун алайҳ аст. Касе ки айби як бародара, камбудии як бародарша сатр мекунад, худованд камбудиҳои ин марда дар рӯзи қиёмат мепӯшонад, дар байни маҳшаргоҳ шармандаш намекунад. Ҳаст дар асл мурдашӯйҳое ҳастанд, ки дар байни мардум тамоми камбудиҳое ки он бародар дорад вайро хабар медиҳанд. Аввалан бародарои азиз, мо ва шумо бояд доим тайёр бошем. Чӣ гуна пайғамбар мегӯяд: истаида лилмавт қабла нузули лмавт. Пеш аз оне ки марг болои шумо меояд, шумо доим омодаи марг бошед. Яъне доим коре кунед, ки дар баданҳои шумо ҳеҷ камбудие набошад, то ки баъзе аз ин бародарои мо ва шумо сири мо ва шуморо ошкор накунанд ва мо ва шуморо дар ҳамон олами арвоҳ ҳам чикор накунанд, диққат надиҳанд, ғам надиҳанд. Макун ғайбат агар ақлат тамом аст. Саъдӣ мегӯяд ин ғайбат аст. Макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. Агар айби ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардози охир? Ҳамон одаме ки сири як бародарро ошкор мекунад, чӣ аз мурдашӯш бошад, чӣ аз муомилаҳои зиндагимон бошад, чӣ дар ҳамсоядоримон бошад, ҳамон касоне ки вақте сири як бародарро ошкор мекунанд, худшон беайб ҳастанд. Вақте онҳоро Саъдӣ мегӯяд: худта назар кун, ту сар ба сар ту айб дорӣ, нуқс дорӣ, камбудӣ дорӣ, пас айби як бародарта куҷо мековӣ? Куҷо як бародарта ту шарманда мекунӣ? Ҳатто дар болои гуноҳи бародар бародарро дидӣ, ваям банда аст, вай бекамбудиву бегуноҳ намешавад, вая ошкор дар байни мардум нагӯ. Ҳотами Асам, Худо раҳмату мағфират кунад, чӣ як авлиёи бузург буданд, ки пеши вай мегӯяд мардум бисёр муроҷиат меомаданд, ҳар гуна мушкилотҳошонро назди ҳазрат меомаданд, баён мекарданд. Ҳазрат ба онҳо тавсияҳои нек медод. Рӯзе мегӯяд як пиразан омаданд, як кампире омаданд назди Ҳотами Асам, барои чӣ камбудии зиндагие доштааст. Ҳазрат вақте мегӯяд ки назди Ҳотами Асам даромаданд, Асам гуфта арабҳо кара мегӯянд, ин лақаби Ҳотам Асам, ҳамин карӣ аз куҷо пайдо шуд? Мегӯяд вақте ки ҳамин кампир ки назди ҳазрати Ҳотам даромаданд, вақте хостанд ки нишинанд, ки ҳамин кампира бечорара бодуш мега баланд баромад. Ҳотам мегӯяд ина шунид, шуниду дарҳол гӯё ки нашунида бошад. Ин пиразан бениҳоят хиҷолат шуд, бениҳоят хиҷолат шуд. Дигар қудрате намекард ки он мушкилоте ки дорад назди Ҳотам баёнаш кунад. Бениҳоят як миқдоре нишастанд, Ҳотамам хаб буд, кампирам хаб буд. Баъд ин кампир гашта гуфтанд: э Ҳотам, гуфтанд, ман як мушкилот дорам, назди шумо омадам. Ҳотама бинен, одами мусалмона бинен. Барои оне ки ҳамин кампир хиҷолат нашавад, сири вай пӯшида бимонад, ба сӯи ҳамин кампир гуфт: модар, гуфт, баланд гап зан ки ман кар ҳастам. Баланд гап занин, гуфт, ман кар ҳастам. Мегӯяд ин пиразан боз баланд гуфтанд, боз Ҳотам гашта гуфтанд: модар, гуфтанд, бахшиши зиёд, ман бениҳоят кар ҳастам, баландтар гап занед. Ин кампир мегӯяд дар дили худ шод шуд ки ин амали мара ин Ҳотам нашунид ва хиҷолатш аз баданаш гум шуд. Мегӯяд ҳамин Ҳотам баъди ин кампирро аз хона ҷавоб додан, ин кампир 15 соли дигар ҳаёт дид. 15 сол ҳазрати Ҳотам дар беруни кӯча ҳатто ки кар мегашт ва тамоми мардум вая кар мегуфтанд. Вақте ин кампир аз дунё гузашт, боз ҳазрати Ҳотам мегӯяд асли аввалаи худ боз ҳамон ба мардум муомила карданд ва ҳамон гӯши шунавои худа боз дар байни мардум ошкор карданд. Ин аст ҳаққи бародарӣ. Шар нест ки ҳеҷ одам бекамбудӣ нест, ягона бенуқсу бекамбудӣ ҳамун зоти пок аст. Ҳамаи шумо гунаҳгор ҳастед. Бовар кунед, авлодҳотон агар варақ зананд, чӣ камбудиҳо дар авлодҳои шумо ҳаст. Шар нест, шар нест духтари фалонӣ ин такард, зани фалонӣ ин такард, бачаи фалонӣ ин такард. Ино айб ҳастанд, шарманда мешин. Ин забона Худо барои ин надодааст ки айби як бародарро ошкор кунӣ, айби як бародарро ту биҷӯӣ. Ин забон барои ин наомадааст. Бениҳоят шармандагӣ ҳаст. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Саволи ман ин аст: баъзе аз касон дар намоз бо ҷомаю ришашон ва ангуштонашон бозӣ мекунанд, ин чӣ ҳукм дорад? Дар асл намоз ин сутуни дин аст. Намоз ибодате ҳаст ки мусалмонро аз кофир ҷудо мекунад. Ягона ибодате ҳаст ки банда бо худои худ роз мегӯяд. Бояд ки дар ҳолати намоз мо ва шумо ҳеҷ ҳаракатҳо надошта бошем, ба ҳеҷ тараф нигоҳ накунем, на ба ангуштмон, на ба ришмон, на ба ҷомамон бояд ки бозӣ накунем. Дастҳои мо ва шумо зери ноф баста, чашмҳои мо ва шумо фақат ба саҷдагоҳ бояд назар кунад, на ба ҳар ҷониби дигар. Ин намоз аст. Пайғамбар мегӯяд: ан таъбудуллоҳа кааннака тароҳу фаин лам такун тароҳу фаиннаҳу ярока. Шумо Худоро чунон ибодат кунед ки гӯё ки Худованд назди шумост ва шуморо назорат дорад. Ин чунин Худоро ибодат кунед. Тасаввур кун ки Худованд назди ту ва туро нигоҳ дорад. Ана ҳамин хел ибодат кун. Мегӯяд рӯзе пайғамбари Худо нигоҳ карданд ки як тӯда мардум бо ришҳои худ бозӣ мекарданд. Чӣ гуфтанд? Гуфтанд: лав хашаа қалбу ҳаза лахашаа ҷавориҳаҳу. Агар дили ҳамин банда тарсананда ба сӯи Худо мешуд, ҳар оина ин ба бадани худ бозӣ намекард. Бояд тамоми аъзоҳои мо аз Худо битарсад дар ҳолате ки мо дар намоз рост мистем. Ҳотами Асама боз мехоҳам як қиссаеш ёдам омад. Ҳамин Ҳотами Асама вақте мепурсанд ки ту вақте дар намоз мехоҳӣ ки намоз хонӣ, чӣ гуна намоз мехондӣ? Мегӯ вақте ки вақти намоз мешуд, ман таҳорат мекардам ва дар болои ҷои намоз меомадам. Як муддате менишастам ки тамоми аъзои ман ором гирад. Вақте аъзои ман ором мегирифт, рост мешудам ва тасаввур мекардам ки қибла дар пеши ман аст ва худро тасаввур мекардам ки дар болои пули сирот истодагӣ ҳастам ва чунон тасаввур мекардам ки дар тарафи рости ман ҷаннат аст ва дар тарафи чапи ман дӯзах аст ва чунон тасаввур мекардам ки ҳазрати Азроил дар паси пушти ман истодагист ва гумон мекардам ки ҳамин намозе ки алҳол ман мехонам охирон намози ман ҳаст. Шояд ки ман ба намози аср нарасам, шояд ман ба намози шом нарасам. Ин тасаввур мега дар хаёли ман мегузашт. Ва дигар чизе ки маро метарсонид ин буд ки оё ин намози ман назди Худо қабул шуд ё нашуд. Ҳотами Асам мегуфтанд ин гуна ман намоз мехондам. Албатта мо ва шумо бояд пайрави Ҳотами Асам бошем, бояд пайрави дӯстони Худо бошем, бояд пайрави Абубакр бошем. Абубакр мегӯяд дар намоз медидӣ гӯё ки як чӯе ки дар замин халондагӣ аст ки ҳаракат надорад, мисли ҳамон ҳаракат мисли ҳамон намоз мехонад. Ҳазрати Алӣ мегӯяд вақте намозхонӣ меомад гӯё ки ҳамин як ҷараёни электрикӣ зада бошаш, меларзид. Мегуфт ман назди Холиқ меистам, назди зоте меистам ки агар дар як миҷа задан дунёро чапа мекунад, назди ӯ истодагӣ ҳастам. Назди зоте ҳастам ки вай зот гуфтагӣ ҳаст ки инна аразна аламаната ала самавати валарзи валҷибал фаабайна ан яҳмилнаҳа ва яшфақна минҳа ва ҳамалаҳа линсан иннаҳу кана залуман ҷаҳула. Ман назди он зоте ҳастам ки ҳамин намоза Худованд кӯҳҳо да пешниҳод кард, осмонҳо да пешниҳод кард, баҳрҳо да пешниҳод кард ки ҳамин намоза қабул мекунен ё на. Кӯҳҳо мегӯяд ҳазрати Алӣ бо ин бузургӣ тарсиданд, гуфтанд мо намоза қабул намекунем. Ва ҳамалаҳа линсан, намоза инсон қабул кард. Пешниҳоди одам кардан намоза қабул мекунӣ? Гуфт бале қабул кардам. Вақте ки кӯҳҳо бо ин бузургӣ ки тоқати намоз надоштанд, пас вақте ман намоз хонам чӣ гуна ҳаракате дар намоз кунам? Ана ҳамчунон бояд ки мо шумо намоз дошта бошем. Худо раҳмат кунад Суфи Аллаёра, ҳамин ибодатҳои мо ва шуморо дида мегӯяд ки дил ҷудо, забон ҷудо бошад, ӯ куҷо тоати Худо бошад. Дил ҷудо, забон ҷудо бошад. Дар забон ту намоз хонда истодаӣ, лекин дил ин намози туро тасдиқ надорад. Дили ту дар дигар ҷо ҳаст. Дил ҷудо, забон ҷудо бошад, ин куҷо тоати Худо бошад. Ҷисм дар хонақоҳу дил дар сайр, ин чунин бандагӣ чӣ хату чӣ хабар. Ҷисм дар хонақоҳ аст, ҷисми мо дар болои ҷои намоз аст, лекин дилмон дар сайр аст. Ин чӣ гуна ибодат аст мегӯяд. Даст дар субҳа, забон дар ёд, ин чунин бандагӣ. Даст дар субҳа, забон дар ёд, дил дар орзуи дунявӣ фарёд. Дар даст мо тасбеҳ дорем, субҳоналлоҳ субҳоналлоҳ мегӯем, лекин дили мо фақат муҳаббату майлиш ба сӯи дунёст мегӯяд. Зоҳиро худ ҳирқапӯшиҳо, ботино худ макру фиребиҳо. Беруни ту мегӯяд агар назар кунем тамоми либоси исломӣ дар бари ту ҳаст, лекин дар дарун макру фиребиҳо вуҷуд дорад. Дар охир ҳазрат ғазабнок шуданд, гуфтанд ин чӣ тоат, чӣ бандагӣ бошад, мурданат беҳ ки зиндагӣ бошад. Агар ҳамчунон ту Худоро ибодат кунӣ, ҳамчунон бепарвоёна ибодат кунӣ, аз ин гуна ибодат мурдани туворӣ банда беҳтар аст.